Ассалому алейкум, бародарои ҷон, созани хубен, саломатитон хубе? моҳи шарифи рамазон муборак боша. бачаҳо чаҷон, ҳама каса ярдонаги лайка мезанем ва дар ҳамин канали мо подписатсия мекунем ва колокольчик канала гирён мекунем. бачаҳо чаҷон, имрӯз 24 апрел соат 10:36 ба вақти Москва ва ба вақти Тоҷикистон 12:36. бачаҳои чаҷон, курси на ҳамаи банкҳо ва ними банкҳои Тоҷикистон ба ҳаматон мегӯм. бародарои ҷон, курси бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубли 160 сомон, бонки Эсхата 1000 рубли 160 сомон, Алифбонк 1000 рубли 160 сомон, Спитаминбонк 1000 рубли 125 сомон, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубли 144 сомон, ҳуммо 1000 рубли 157 сомон, равҳидбонк 1000 рубли 160 сомон, Кастомербонк 1000 рубли 135 сомон ва Душанбесити 1000 рубли 157 сомон. бачаҳо чаҷон, худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад ва фаромӯш накунед ҳатман подписатсия карда ва колокольчик канала гирён кунед, ки аз видеои мо шумо бохабар бошед.